تاجیکان آینه تاریخ ملت تاجیکستان با استقبال 35 سالگی استقلالیت دولتی کارزاری همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارات دولت پیشروان تشبسکار و فتح و نصرت فروغ صبح دانایی کتاب امنیت باید بیش از هر وقت دیگر هوشیار باشند. سیر و سیاحت برای صنعتی و کشاورزی و علم فروغ معرفت راهنمای ما تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборот мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. тағйирёбии иқлим яке аз таҳдидҳои ҷиддии башарият дар асри 21 мебошад. баландшавии ҳарорати ҳаво, норасоии оби нӯшиданӣ, обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ аллакай ба ҳаёти миллионҳо одамон таъсири манфӣ расонида истодааст. тоҷикистон дар самти ҳалли мушкилоти ҷаҳонии обу иқлим ҳамчун давлати ташаббускору пешоҳанг дар арсаи байналмилалӣ шинохта шудааст. ҳамин аст ки 29-31 майи соли равон дар шаҳри душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар доираи ин конфронси муҳими байналмилалӣ баргузории чорабиниҳои зиёди канорӣ низ ба нақша гирифта шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҷаҳонгир Сафарализода. тағйирёбии глобалии иқлим ба сифати яке аз мушкилоти муосир пеш аз ҳама ба ҳолати пиряхҳо, захираҳои барф ва об таъсири манфӣ мерасонад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ин масъала аз минбарҳои ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ борҳо назару андешаҳо ва пешниҳодҳои судманд изҳор доштанд. дар 2 даҳсолаи садаи 21 дар натиҷаи гармшавии иқлим обшавии пиряхҳо мушоҳида шуда, ҷиҳати пешгирӣ аз он дар кишвар барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳо дар Тоҷикистон барои солҳои 2010-2003 қабул шудааст ки тибқи ин барнома маркази омӯзиши пиряхҳо таъсис ёфт. тадқиқотҳо нишон дода истодаанд ки дар натиҷаи тағйирёбии иқлим тақрибан дар солҳои охир 30% ҳаҷми пиряхҳо об шудаанд ва он моделҳое ки маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳо ба роҳ мондааст нишон медиҳанд ки дар 100 соли оянда боз ҳам обшавии пиряхҳо зиёдтар мешаванд. бинобар ин ташаббусҳои пешвои миллат ки равона шуданд ба ҳифзи пиряхҳо, ҳифзи захираҳои об саривақтӣ буда, ин на танҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ин барои тамоми Осиёи марказӣ ва дунё мебошад. яъне аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид муайян шудани 21 март ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо беҳикмат набуда, махсусан ташаббусҳои пешвои тоҷикони ҷаҳон, сиёсатмадори сатҳи байналмилалӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. ин иқдоми Созмони Милали Муттаҳид бори дигар нуфузи ҷаҳонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро нишон медиҳад. пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба баррасии масъалаҳои пиряхҳо дар меҳвари сатҳи ҷаҳонӣ ҷиҳати ҳалли масъалаҳои омӯзиши пиряхҳо, обу иқлим қарор дорад ки албатта ин нишон дод аз сиёсати дурбинона ва хиратмандонаи пешвои муаззами миллати мо нишона медиҳад.
захираҳои об зери таъсири ҷиддии тағйирёбии иқлим қарор доранд ва намунаи возеҳи ин падидаро метавон дар обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар сатҳи глобалӣ аз ҷумла пиряхҳои тоҷикистон арзёбӣ намуд. соли 2025 дар шаҳри душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар чаҳорчӯби ин конфронс стратегия, харитаи роҳ ва дигар санадҳои лозимаи байналмилалӣ оид ба татбиқи чораҳои зарурии муштарак дар ҳалли масъалаҳои пешгирӣ аз обшавӣ бо суръати пиряхҳо, ҳифзи пиряхҳо ва истифодаи самараноки онҳо дар сатҳи глобалӣ ва минтақавӣ ҳамчун манбаъҳои асосии обҳои мустафои ошомиданӣ таҳия ва тасдиқ хоҳад шуд. дар натиҷаи тағйирёбии иқлим пиряхҳои тамоми кураи замин рӯ ба обшавӣ овардаанд. конфронси мазкур олимони тамоми ҷаҳон, коршиносони тамоми ҷаҳонро вогузор мекунад ки дар ҳалли проблемаҳое ки дар самти обшавии пиряхҳо, нарасии оби ошомиданӣ равона шудааст, ҳалли ин мушкилиҳоро дарк кунанд. бинобар ин ҳам маркази омӯзиши пиряхҳо, мутахассисони ҷумҳурии тоҷикистон дар самти омӯзиши ҳолати пиряхҳо ва пешгӯии ҳолати онҳо саҳми назаррас гузошта, ҳамасола дар пиряхҳои ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 10 экспедитсияҳо ба роҳ монда ва ҳолати обшавии пиряхҳо дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурии тоҷикистонро ба роҳ мондаанд. ҷумҳурии тоҷикистон ба шарофати сиёсати хирадмандонаи ин абармарди дунёи сиёсат тавонист бо равиши хоси дипломатияи худ ҳамчун як кишвари фаъол ва таъсиргузор дар ҳалли масоили глобалӣ шинохта шавад. конференсие ки бори аввал дар бораи пиряхҳо, масъалаи пиряхҳо баррасӣ мегардад ва албатта олимони ҷаҳоние ки дар самти омӯзиши пиряхҳо, дар самти омӯзиши ҳолати арктикаю антарктида кор мекунанд, баргузории ин чорабиниҳоро дар сатҳи ҷаҳонӣ бо як дастоварди бузурги илмӣ баррасӣ мекунанд ва албатта мо ҳамкорӣ дорем бо коршиносони байналмилалӣ ва коршиносони минтақавӣ баргузор намудани ин чорабиниро як муъҷизаи ҳифзи пиряхҳо меноманд. қабули ташаббуси панҷуми ҷумҳурии тоҷикистон оид ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо гувоҳи боз ҳам баланд гардидани обрӯю эътибори тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон дар пешбурди масоили ҷаҳонии обу иқлим ва мавзӯъҳои дигари рӯзномаи байналмилалӣ минбаъд низ ба ҳайси кишвари ташаббускор боқӣ хоҳад монд. мусаллам аст ки обрӯ ва нуфузи имрӯзаи тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ самараи талоши пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст. имрӯз дар ҷаҳон футбол маъмултарин ва сермухлистарин намуди варзиш ба ҳисоб меравад, вале рӯзи ҷаҳонии футбол то соли 2024 муайян набуд. маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид дар асоси пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ қабномаеро қабул намуд, ки барои минбаъда рӯзи ҷаҳонии футбол муайян шуд. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. футбол маъмултарин намуди варзиш дар олам аст, ки бо 4 миллиард мухлис дорои имконияти эҷоди таҷрибаи ягона барои тавонмандсозӣ ва рафъи ихтилофҳо мебошад. аз ин рӯ 26 марти соли 2024 маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид бо қабули қаднома 25 майро рӯзи ҷаҳонии футбол эълон намуд. омадааст дар сомонаи созмони милали муттаҳид. Решение принимается. рӯзи ҷаҳонии футбол дар асоси ташаббуси президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ ва президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам рустами эмомалӣ қабул карда шудааст. ин рӯйдоди таърихӣ барои рушди маҳбубтарин намуди варзиш дар олам ва ташаккули ваҳдат дар байни инсонҳо муҳим дониста мешавад. пешниҳоди раис федератсияи футболи тоҷикистонро дастгирӣ карданд ва ин рӯзро рӯзи 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол эълон карданд ва ин бисёр хурсандиовар аст, ки он натиҷае ки футболбозони мо дар сатҳи байналмилалӣ нишон медиҳанд, болои ин зам карда мешавад, ки футболи моро қадр мекунанд, муаррифӣ мекунанд дар арсаи байналмилалӣ. ҷиҳати ташаккули минбаъдаи футбол барои татбиқи қадномаи созмони милали муттаҳид аз ҷониби федератсияи байналмилалии футбол аз 21 то 25 майи соли 2025 таҳти шиори якҷоя мо тавонотарем ҳафтаи ҷаҳонии футбол эълон гардидааст. ин собитгари арзгузорӣ ба қудрати футбол буда ба ташаккули дӯстӣ байни халқҳо замина мегузорад.
فوتبال محبوبترین ورزش است اما روز نداشت و باعث افتخار است این اقدام را قبول کردند. And now I'm checking that is something big and apparently even UN and FIFA is trying to increase. از این بابت کوشش میکنم که فوتبال رو در قسمت از رژه حیاتم جای دهم، چون که سازمان ملل متحد و فدراسیون بین المللی فوتبال چندین پهلوهای خوبی تاثیرگذار این نمود ورزش را به اینوبت گرفته این پیشنهاد را قبول کردند که این خوب است و بی‌شبهه فوتبال در حیات مردمان نقشی سازگار داشته است. از این بابت همه‌ساله مردم این صحنه را همچون یک رویداد مهم جشن خواهند گرفت، مخصوصا در جمهوری تاجیکستان، زیرا رشد فوتبال در این کشور سال تا سال بیشتر و نتیجه ها چشمرس گردیده ایستادند. مثلا حالا ما در دره الماسی شهر حصار در اکادمی دسته استقلال قرار داریم که شرایط و امکانیت خیلی خوب است و با استفاده از این به تمرین نورسان مشغولیم که این شرایط با شوق تمرین نورسان زمینه‌گذاری اساسی می‌گردد بر رشد منبعده این نمود ورزش در تاجیکستان و جهان. فراهمسازی شرایط برای مشق و تمرین، امکانیت مساعد برای پیشرفت فوتبال کسبی در بین نورسان و جوانان، تأسیس اکادمی‌ها، گذراندن مشق‌های پیوسته و میزبانی مسابقه‌های بین‌المللی فوتبال در شهر دوشنبه با تکمیل مهارت جوانان مساعدت نمود. بلندشوی مقام تاجیکستان در رده‌بندی فیفا، بازیگران در هیئت دسته‌های جهانی و راه یافتن دسته نورسان کشور در جام جهان مثال تشکل فوتبال در تاجیکستان صاحب استقلال است. فراگیری نورسان با آموزش‌های کسبی برای تشکل این نمود ورزش مهم عنوان می‌گردد. در تیم منتخب نورسان تاجیکستان تا 15 ساله مشق کرده ایستادم. ما طولی 7 ماه است که مشق کرده ایستادیم در اکادمی استقلال. ما مقصد داریم که سراول جام آسیا را غلبه کرده به جام جهانی راحت گیریم. نتیجه آخرین چی از طرف دسته منتخب تاجیکستان و چی از طرف دسته های نورسان و جوانان تاجیکستان به چشم رسیده ایستاده است. نسبت به 10-15 سال پیش گفته میتوانیم که فوتبال در سمت درست است، در سمت رشد است. رشد فوتبال در کشور در دایره تطبیق سیاست ورزش پرورانه راهبر دولت از جانب پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان تامین کرده شده است. در شرایط امروز استفاده به مورد از امکانات موجوده و تکمیل مهارت کسبی مهمترین وسیله افزونشوی موفقیت برای فوتبال کشور دانسته می شود. چونین دستگیری‌های سرور دولت و پیشوای معظم ملت را و پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان رستم امالی ما باید درک کنیم و ما تنها باید جهد و تلاش کنیم، ما تنها باید مهارت خود را استفاده بریم تا که در چنین شرایط‌ها یک نسل نورس تربیت کنیم با منتخب تاجیکستان. با مناسبت روز جهانی فوتبال در تاجیکستان و دیگر دولت‌ها چاره‌بینی‌های گوناگون سطح بلند آغاز گردیدند. این اگر از یک جانب با تشکل طرز حیات سالم و وحدت انسان‌ها مساعدت کند، مهمتر از همه از نفوذ روزافزون تاجیکستان در عرصه بین‌المللی شهادت می‌دهد. از 19 تا 25 می در دایره جشنواره فوتبال در تاجیکستان چاره‌بینی‌های مختلف از جمله 25 فستیوال فوتبال برای کودکان به نقشه گرفته شده است. نوروزی عزیزالله رستمی کریم، اخبار. امروز در شهر دوشنبه به افتخار روز جوانان تاجیکستان و روز جهانی فوتبال برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه مسابقه کشاد ورزشی عاید به فوتبال خرد بین کارمندان وزارت اداره‌ها و تشکیلات و مؤسسه‌ها آغاز گردید. در مراسم کشاده‌شوی مسابقه مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه اشتراک و سخنرانی نمودند. مسابقه مذکور در اساس قرار دخلدار رئیس شهر دوشنبه سال نهم است که راه‌اندازی گردیده. جنبست آن در عرفه تجلیل روز وحدت ملی به نقشه گرفته شده است. این اقدام با مقصد در سطح بلند تجلیل نمودن روز جهانی فوتبال و روز وحدت ملی تشویق و ترغیب رشد و رونق ورزش و سالمگردانی اهالی راه اندازی می‌گردد. بازی فوتبال یکی از راه‌های بهترین بهداشت سلامتی و ترغیب طرز حیاتی سالم، اینچنین مهمترین وسیله متحدسازی خلق و ملت‌های گوناگون میباشد. مسابقه با اشتراک فوتبالبازان 100 دسته که به 4 گروه تقسیم شدند برگزار می‌گردد. غالبان مسابقه با جام رئیس شهر دوشنبه مدال و دیپلم ها و تحفه های مالی و پولی سرفراز می‌گردند. ادامه اخبار. در شهر دوشنبه وابسته به آغاز لایحه اساسهای رقمی کنانی تاجیکستان چاره‌بینی برگزار گردید.
лоиҳаи мазкур дар асоси созишномаҳои молиявӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки умумии ҷаҳонӣ татбиқ мешавад. амалишавии лоиҳа асосҳои рақамикунонии тоҷикистон аз соли 2025 то соли 2031 ба нақша гирифта шудааст. маълумоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. 16 май дар шаҳри Душанбе бахшида ба оғози расмии лоиҳаи асосҳои рақамикунонии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. Дар ин тадбир масъулини муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаҳои асосҳои рақамикунонии Тоҷикистони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони Бонки ҷаҳонӣ, дафтари ҳамкории Швейтсария, ташкилотҳои байналмилалӣ, вазорати идораҳои дахлдор ва бахши хусусӣ иштирок намуданд. қайд гардид ки мақсади асосии лоиҳаи мазкур ин вусъат бахшидан ба дастрасӣ ва хизматрасониҳои аловидаи рақамии давлатӣ ва баландбардоштани қобилиятҳои рақамии аҳолӣ мебошад. ин ташаббус бо дастгирии Бонки ҷаҳонӣ ва дафтари ҳамкории Швейтсария амалӣ гардида, ҳадафи он табдил додани хизматрасониҳои давлатӣ ба рақамӣ ва баландбардоштани малакаҳои рақамии аҳолӣ аст. ҳамчунин иброз шуд ки лоиҳа заминаи бузург барои рушди устувор ва беҳбуди сифати зиндагӣ дар Тоҷикистон мегардад. иштирокчиён зарурати ба воситаи технологияҳои муосири рақамӣ дастрасӣ пайдо намуданд, инчунин шаффоф ва зудтар гардонидани хизматрасониҳои давлатиро баррасӣ карданд. ба нақша гирифта шудааст ки низоми ягона барои содда кардани ҳамкориҳои байни шаҳрвандон ва сохторҳои давлатӣ таҳия гардида монеаҳо коҳиш ва самаранокӣ афзоиш дода шавад. дар лоиҳа ба рушди саводнокии рақамии аҳолӣ тавассути курсҳои омӯзишӣ, дарсҳо ва тренингҳо, инчунин дастгирии занони соҳибкор тавассути барномаҳои гуногун таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. илова бар ин, мукаммалгардонии инфраструктураи таълимӣ дар минтақаҳои осебпазир ба нақша гирифта шудааст. пайваст кардани мактабҳо ба интернет, омӯзиши омӯзгорон ва ҷорӣ намудани курсҳои кибернетика ва амният барои омода кардани ҷавонон ба ҳаёт дар ҷаҳони рақамӣ. ба ҷуз аз ҷанбаҳои техникӣ, қайд карда шуд ки рақамисозӣ корҳои ҳамгироӣ ва ҳамаҷонибаро бо аҳолӣ, муассисаҳои таълимӣ ва корхонаҳо талаб мекунад. барои ҳамоҳангсозии талошҳо бо иштироки намояндагони бахшҳои гуногун гурӯҳҳои корӣ таъсис дода мешаванд. қобили зикр аст ки созишномаҳои молиявӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бонки умумии ҷаҳонӣ барои асосҳои рақамикунонии Тоҷикистон ба имзо расидааст. оғози лоиҳа соли 2025 ва ба анҷом расонидани он соли 2031 ба нақша гирифта шудааст. дар фарҷоми чорабинӣ қайд гардид ки лоиҳаи мазкур қадами муҳим дар самти мукаммалгардонии идоракунии давлатӣ ва рушди иқтисодиёти рақамии кишвар аст. 16 май дар Туркия бо мақсади таҳкими мақоми забон ва фарҳанги тоҷики форсӣ, ҳифзи мероси адабӣ ва таҷлили рӯзи ҷавонони Тоҷикистон бо ибтикори Сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Туркия дар ҳамкорӣ бо Сафорати Ҷумҳурии Исломии Эрон чорабинии илмӣ фарҳангӣ таҳти унвони Фирдавсӣ ва мероси забони тоҷики форсӣ баргузор гардид. ин чорабинӣ ба бузургдошти Абулқосим Фирдавсӣ ва шоҳасари безаволи ӯ шоҳнома бахшида шуда буд. дар чорабинӣ намояндагиҳои дипломатии ҳарду кишвар, адибон, омӯзгорон, тоҷикони муқими Туркия, донишҷӯён ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар оғози чорабинӣ вобаста ба аҳамият ва ҷойгоҳи Абулқосим Фирдавсӣ ва нақши шоҳномаи ӯ дар рушди забон ва тамаддуни тоҷик маълумот пешниҳод шуд. таъкид гардид ки шоҳнома на танҳо ёдгори бузурги адабиёти тоҷику форс, балки бахше аз худшиносии миллӣ ва фарҳанги пурғановати тоҷикон мебошад. дар шинохти ҳаким Абулқосими Фирдавсӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ ба сифати як инсони покнажоду покгӯҳар ва шахсияти нобиғаву достонсарои беҳамто, султони шеъру адаби форсгӯёни ҷаҳон, воқеан фалсафаву адаби моро нерӯи тоза бахшида, шеърро ба ҳар дардаво, ёвару мададгор ва ҷаҳонбахши мардум гардонид. ҳамчунин иштирокдорон дар хусуси аҳамият ва арзиши маънавии шоҳнома ибрози назар намуданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявии амалиёти Когнор 2025 баргузор гардид ки дар он аз ҳисоби вазорату идораҳои дахлдор барои роҳбарӣ, назорат ва ҳамоҳангсозии фаъолият ситоди ҷумҳуриявӣ дар агентии маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъсис дода шуд. нақшаи чорабиниҳое ки тасдиқ гардид, ташкил кардани ситоди кории амалиёти Когнор 2025-ро дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Хатлону Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ пешбинӣ менамояд.
ҳадафи барои бастани роҳҳои интиқоли ғайриқонунӣ маводи нашоавар дар ҷумҳурӣ аз ҷумла қочоқи он тавассути сарҳади давлатӣ ошкор ва пешгирии ҳодисаҳои интиқоли ғайриқонунӣ дар роҳҳои автомобилгард ва фурудгоҳу роҳи оҳан арзёбӣ мешавад. бо ин мақсад гурӯҳҳои оперативии ҷустуҷӯӣ таъсис дода шуда фаъолияти кормандон пурзур карда мешавад. дар ҳамин доира дар маҳалҳо оид ба ҷавобгарии ҳуқуқӣ барои муомилоти ғайриқонунӣ маводи нашоавар, кишти ғайриқонунӣ чунин расаниҳо ва оқибатҳои зароровари суистеъмоли воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотерапӣ дар байни табақаҳои мухталифи аҳолӣ баргузор намудани чорабиниҳои пешгирикунанда ба нақша гирифта шудааст. амалиёти Кӯгнор 2025 дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон аз 1 июн то 30 ноябри соли равон роҳандозӣ мегардад. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар доираи амалисозии яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ ҷараён дорад. дар раванди корҳои созандагӣ сокинону соҳибкорони ноҳия саҳми назар аст мегузоранд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, соҳибкорону сокинони ватандӯсти ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. тибқи нақша шурӯъ аз моҳи феврали соли равон дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ба номи Саид Қултурдиев сохтмони роҳи маҳаллӣ дар масофаи 6.2 километр идома дорад. тадбири мазкур дар доираи иқдомҳои бунёдкоронаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида истодааст. сокинону соҳибкорон дар бунёди ин роҳи автомобилгарди маҳаллӣ саҳмгузорӣ доранд. инчунин ашхоси саховатманди диёр низ маблағи барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаашонро дар ин кори хайру савоб тақдим намуданд ва бо ин амали худ дар ободии ватан ҳиссагузорӣ карда барои дигарон намунаи ибрат дониста мешаванд. дар партави ташаббусҳои созандагӣ бунёдкории асосгурӯҳи сулҳ ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва кӯмаки бевоситаи сокинон ин роҳе ки дар соли 2005 маҷрои дарёи Панҷ балангор намуда буд, сангфарш намуданд ва ҳоло дар масофаи 4.2 километр мунфарш намудани бо сифати қитъаи замини мазкур ба итмом расида истодааст. яке аз бонувони деҳаи Сомониён Ситорамон Назарова маблағе ки барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намуда буданд, барои бунёди ин роҳ саҳмгузорӣ намуданд. тибқи нақша роҳи автомобилгарди мазкур 6 метр паҳноӣ дошта ғафсии мунфаршнамои роҳ 8 сантиметр муқаррар гардидааст. бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон қарор дошта барои мутобиқ сохтани он ба меъёрҳои сатҳи ҷаҳонӣ техникаву механизмҳои соҳавии муассисаи давлатӣ нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия низ сафарбар гардида масолиҳи зарурӣ барои мунфаршнамои роҳ аз корхонаи асфалтбарории ноҳия дастрас карда мешавад. дар баробари ҷалби техникаҳои пуриқтидори соҳавӣ инчунин бо ҳашари дастҷамъонаи сокинон корҳои иловагӣ бо қувваи дастӣ иҷро шуда ба сифату суръати корҳои роҳсозӣ таъсири бештар расонида мешавад. вобаста ба таҷдиду бунёди роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ давра ба давра иқдомҳои созандаву тадбирҳои муассир амалӣ гашта, ин омил бар рушди дигар соҳаҳо дар ноҳия заминаи мусоидро фароҳам сохтааст. сокинони маҳаллӣ бунёди роҳи мазкурро идомаи ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат дониста, ин дастоварди истиқлоли давлатиро ки муҷиби рафъи мушкилот ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии онҳо мегардад, бо изҳори хушнудиву қаноатмандӣ пазируфтанд. мо сокинони маҳаллӣ дастаҷамона дар канори ҳам истода бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия ва соҳибкорони бонангу номиси ин маҳалла роҳро обод кардем, чунки дар гузашта ин роҳ бисёр фарсуда буд, барои мардум мушкилӣ буд. ҳама мардум сарҷамъ шуданд, ин роҳ аз навсозӣ шуд ва барои насли оянда ҳамчун тӯҳфа боқӣ хоҳад монд. ва мо ҷавонон ва тамоми мардуми азизи ин ноҳия, ин маҳалла гуфтаҳои пешвои муаззами миллатро сармашқи кори худ карда боз ҳам барои ободии ватан кӯшиш хоҳем кард. тибқи маълумоти масъулон дар оянда пас аз анҷоми корҳои мунфаршнамоӣ бунёди истгоҳ аз ду ҷониб сохтани ҷӯйборҳо бо таъмини обравҳои бетонӣ, равшаннамоӣ ва аломатгузории роҳ низ дар назар дошта шудааст. бунёду аз навсозии роҳҳо ва мутобиқ сохтани он ба стандартҳои байналмилалӣ бар рушди иқтисодиёт ва пешрафти соҳаҳои муҳими давлатдорӣ асос гузошта, аз муҳимтарин омили баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум дониста мешавад.
олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ, ахбор. ҷараёни босуръати тадбирҳои ободонӣ чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат имрӯзҳо дар ноҳияи нуробод низ мушоҳида мегардад. дар шаҳраки дарбанди ноҳия ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёди иншооти таъиноти гуногун идома доранд. маълумоти бештар дар гузориши Идигули Маҳмуд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади пурра кӯчонидани маркази маъмурии ноҳияи нуробод аз деҳаи камсамолобод ва як қатор маҳалҳои аҳолинишини он аз минтақаи зеробшавандаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун ба шаҳраки навбунёди Дарбан ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишварамон марҳила ба марҳила як қатор барномаҳои созандаро амалӣ намуданд, то бадин васила иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта ба истифода дода шаванд. аз ҷумла давоми 34 соли соҳибистиқлолӣ дар қаламрави ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод ва маркази маъмурии он шаҳраки Дарбан коргарони ташкилотҳои сохтмонӣ бо харҷи беш аз 1 миллиарду 350 миллион сомонӣ садҳо иншооти таъиноти гуногунро аз ҳисоби маблағҳои вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ ва дигар сарчашмаҳои сармоягузорӣ сохта ба истифода доданд. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинони ноҳияи Нуробод ба як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз дастоварҳои даврони истиқлол ба корҳои ободониву созандагӣ машғул мебошанд. дар доираи чорабинии ин ҷашн як қатор иншооти муҳими иҷтимоӣ ва инфрасохторӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ, майдончаҳои варзишӣ, пулу роҳҳо ва дигар иншооти зарурӣ дар сатҳи баланд бунёд шуданд. ҳамзамон саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва шаҳрвандони ватандӯст дар татбиқи нақшаҳои бунёдкорӣ назаррас аст. ҳар як фарди ноҳия кӯшиш дорад, ки дар ободии маҳалли зист ва истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳм гузорад. маҳз истиқлол буд, ки барои рушду пешрафти ноҳия ва беҳбудии сатҳи зиндагии мардум шароити мусоид фароҳам овард. имрӯз мардуми ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва таҳти раҳнамоии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сӯи ояндаи ободу дурахшон қадам мегузоранд. мо сокинони ин диҳори кӯҳанбунёд аз истиқлол ифтихор дорем ва кӯшиш менамоем, ки бо меҳнати содиқона ва ваҳдати устувор дар ободии Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми босазо гузорем. маҳз аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ ва ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳили дарёи Сурхоб маркази маъмурии ноҳияи Нуробод шаҳраки Дарбан бунёд гардида, дар ин давра даҳо биноҳои маъмурии ташкилоту идораҳо инчунин дигар инфрасохтори зарурӣ аз қабили сохтмони роҳҳои мошингузару пиёдагард, хатти обу барқ, чароғон ва асфалтпӯш намудани кӯчаҳо анҷом дода шуд. соли ҷорӣ дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Нуробод сохтмони даҳо иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ пешбинӣ шудааст. аз ҷумла идомаи корҳои сохтмонӣ дар бинои коллеҷи муҳандисӣ барои 650 нафар касбомӯз, суръат бахшидани корҳои сохтмонӣ дар бинои коқи фарҳанг барои 500 ҷойи нишаст, бунёди шоҳроҳи байналмилалӣ, пули мошингузари болои дарёи Сурхоб ва дигар иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ шаҳодати амалӣ шудани барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шарикони рушд ба шумор рафта, ҳамаи ин бунёдкорӣ барои боз ҳам беҳтар шудани пешрафти иҷтимоиву иқтисодии кишвари азизамон пешбинӣ шудааст. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз вусъати тоза касб карда, сокинони ноҳияи Нуробод аҳлона дар раванди корҳои созандагӣ саҳми босазои худро мегузоранд, зеро ҳамаи ин ободонӣ ба хотири зиндагии шоистаи мардум равона гардидааст. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Нуробод.
در شهر ترسونزاده امروزها کارهای سازندگی در 2 مؤسسه تعلیمی نو، 312 صنفخانه ایلوگی و 7 مؤسسه تا مکتبی ادامه دارد. انشاءات بنیادشونده جهت سازوار تجلیل نمودن 35 سالگی استقلال دولتی و بهتر گرداندن شرایط تعلیم و تربیت در دهات روانه کرده شده است. ادامه مطلب در گزارش فریدون صبحان و صدرالدین ابراهیم. در نتیجه زیاد شدن اهالی تعداد خوانندگان نیز در شهر ترسونزاده افزایش یافته در مؤسسه‌های تعلیمی ضروریت ساختن ده‌ها صنفخانه‌های ایلوگی پیش آمده است. با نظرداشت این عامل و جهت اجرای دستور و سفارش‌های راهبری دولت، مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ترسونزاده بنیاد انشاءات ساحه معارف را از اولویت‌ها دانسته در همکاری با صاحبکاران و سرمایه‌گذاران، شخصان خیرخواه و سخاوتپیشه و ساکنان محلی به ساختمان مؤسسه‌های تعلیمی و کودکستان‌ها ادامه داده ایستادند. حالا در زمینه 24 مؤسسه تعلیمی ساختمان 312 صنفخانه ایلوگی با سرعت بلند ادامه دارد. همچنین در 2 محله نوبنیاد ساختمان مؤسسه‌های تعلیمی نو جریان دارند که یکی برای 768 خواننده و دیگری برای 960 خواننده در 2 بست ساخته می شود. تا امروز کارهای ساختمانی در 2 بینای ایلوگی نزد مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی رقم 39 و 83 پورا به انجام رسیده. بعد مجهزگردانی با میز و کرسی، عیانیت‌ها و لوازمات خانش مورد بهره برداری قرار می گیرند. بعد از مورد استفاده قرار گرفتن انشاءات بالاذکر در عموم برای 16704 خواننده در 2 بست جای نشست تأسیس داده می شود که جهت برطرف کردن مشکلات نارسایی آن زمینه واقعی می گذارد. بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر ترسونزاده ساختمان 348 صنفخانه ایلوگی برای 16700 جای نشست در 2 بست با مرام ادامه دارد که تا آغاز سال تحصیل ساختمان 230 صنفخانه ایلوگی به انجام رسیده مورد بهره برداری قرار داده می شود. باید گفت که ساختمان همه صنفخانه‌های ایلوگی در دهات شهر جریان دارند. اوج کارهای سازندگی انشاءات ساحه معارف در دهات با بهبود بخشیدن سطح و صفت تعلیم و تربیت و فراهم آوردن شرایط خوب و سازگار برای خوانندگان مساعدت می‌نماید. دهه شیرخاک 1 کیلومتر دور از شهر ترسونزاده واقع بوده. 196 خواجگی زندگی می‌کند. امروز در دهه شیرخاک ساختمانی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 36 در 2 آشیانه ادامه داشته با سرعت بلند ساخته شده. در این بنا در 2 بست 200 نفر خواننده را فرا میگیرد که مشکلات تعلیم در اینجا حل خود را مییابد. ما حرکت میکنیم که خوانندگان را به روحیه و تندرستی و خویشتنشناسی تربیت نموده در آینده آنها را برای خدمت به وطن خودشان تربیت می‌نماییم و با باهای خوب و اعلی میخوانند. حالا در مرکز و دهات شهر ساختمان 7 کودکستان از جمله 1 مؤسسه دولتی و 6 مؤسسه تا مکتبی خصوصی جریان دارد که جهت به تحصیلات تا مکتبی فرا گرفتن زیاده از 1000 نفر کودکان پیش بینی شده است. طبق لایحه‌ها در این کودکستان‌ها تمام امکانات‌های معاصر تعلیم و تربیت فراهم آورده می شود. در روند کارهای بنیادی انشاءات ساحه معارف صفت اجراییش پیوسته زیر نظارت گرفته می شوند تا بناهای تعلیمی ساخته شونده مدت طولانی به ساکنان خدمت رسانی نمایند. با استقبال 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد نمودن انشاءات بالاذکر برای محصلین در این جشن بزرگ ملی تحفه ارزنده خواهد بود. فریدون صبحان، صدرالدین ابراهیم، شهر ترسونزاده. اخبار. кишоварзони ноҳияи восеъ имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили зироати кишоварзӣ шурӯъ намуда машғули кори саҳро мебошанд. самараи хуби меҳнат дар замин имсол хоҷагидоронро дилгарм кардааст ва кӯшиш ба харҷ дода истодаанд ки кишти такрории зироатҳоро вусъат бахшанд. матлаби бештар дар гузориши навбатӣ. таъмини амнияти узуқавории мамлакат ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад дар заминаи истифодаи самараноки заминҳои корам, қитъаи назиҳавлигӣ, риояи бечуну чарои талаботи қоидаҳои агротехника ва сеҳ намудани майдони кишти зироатҳои кишоварзӣ, вусъати бесобиқаи кишти такрорӣ ва гирифтани зиёда аз 2-3 ҳосил, умуман рушди бемайлони соҳаи кишоварзӣ метавон дар ин самт ба комёбиҳои назаррас ноил шуд. дар ин росто аҳли заҳмати ноҳияи восеъ аз боду ҳавои мусоиди имсол истифода намуда пиёзи барвақтӣ кишт намуданд ки ҳоло ба ҷамъоварии ҳосил машғул мебошанд. аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии умеда воқеъ дар ҷомати деҳоти абди аваз
ҳукумати ноҳияи восеъ аслан дар соҳаи кишоварзӣ бахусус абзаводкорию кишти зироатҳои полизӣ таҷрибаи зиёд доранд. Имсол низ хоҷагидорон парвариши ҳама намуди зироатҳои киштамудаашонро дар асоси тавсия ва маслиҳати мутахассисон ва интихоби тухмиҳои хушсифат ба роҳ монда аз ҳосили ба дастовардаашон хеле қаноатманданд. тибқи иттилоъ майдони умумии хоҷагии деҳқонии умеда 11 гектарро ташкил дода дар 2 гектари он пиёзи барвақтӣ, 2 гектар полезӣ, 1 гектар гандум ва 6 гектар пахта кишт карда шудааст. пиёзи барвақтие ки айни ҳол хоҷагидорон онро ҷамъоварӣ намуда истодаанд, навъи тухмии сибир буда, мутахассисони соҳаи кишоварзӣ кишту парвариши ин навъро ба иқлими ноҳия мувофиқ медонанд. барои таъмини рушди соҳа ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, сокинони заҳматқадини ноҳияи восеъ ба масъалаи баландбардоштани маданияти истифодаи замин, фаровонии бозори истеъмолӣ, вобаста кардани майдони кишт, ҳарчи бештар ба шуғл фаро гирифтани сокинон таваҷҷӯҳи зарурӣ равона менамоянд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. зарурати истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ ва талаботи рӯзафзуни аҳолиро бо маводи ғизоӣ ба назар гирифта саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҳар қитъа замини пурқимати обиро бо самара истифода мекунанд. шарҳи бештар дар таҳияи Гулчеҳраи Саттор. истифодаи самараноку оқилонаи заминро дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ баръало ҳис кардан мумкин, зеро барои деҳқонон таъмини оби полизӣ омили асосии фаровонҳосилию нашъунамои хуби зироат ба ҳисоб мераваду дар ин ноҳия ки бештар аз 14 000 замини корами обӣ мавҷуд аст, кишоварзонаш дар кишти асосию такрорӣ ба мушкили норасоии об рӯбарӯ намешаванд. бо истифода аз захираҳои табиӣ саҳмдорони деҳот метавонанд дар як сол аз ин заминҳо то 3 маротиба ҳосил гирифта дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳм гузоранд. мо дар хоҷагӣ ҳама намуди зироатҳоро кишт мекунем. масалан тарбуз, каду, гандум, пахта ҳам кишт мекунем. ҳосилу хуб мегирем. меҳнат кардӣ дар ин замини ҳосилхез, албатта ки фоида мебинӣ. хоҷагидорони бо таҷриба мувофиқи уҳдадории хеш дар 50% заминҳо кишти пахта ва дар 50% дигар зироатҳои асосиро кишту парвариш намуда аллакай ба ҷамъоварии сабзавоти барвақтӣ шурӯъ кардаю рӯзҳои наздик метавонанд аз навъҳои пешпазаки гандум низ ҳосили дилхоҳ гиранд. майдони умумии заминҳое ки барои истифодаи самарабахши кишти зироатҳои гуногун ва истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ ба саҳмдорони зиёда аз 4500 хоҷагии деҳқонии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ вобаста гардида аст 14465 гектарро ташкил медиҳад. дар ин ноҳия ягон гектар замин шартан обёрӣ намешавад, зеро тамоми заминҳо бо оби хуҷорӣ таъминанду барои саривақт таъмин намудани оби полизӣ дар ноҳия 9 ассотсиатсияи истифодабарандагони об фаъолият дорад ки дар бастани шартнома ва аз рӯи меъёр таъмин намудани оби полизӣ бо хоҷагиҳои деҳқонии оилавию инфиродӣ ва шарикӣ кӯмак мерасонанд. ассотсиатсияи истифодабарони об дорем дар ҳудуди ноҳия. мо бо онҳо шаҳрнома дорем. аллакай мо дар нақшаи худ дар соли 2024-25 тоза намудани шабакаҳои обёрӣ ва заҳбуру заҳкашҳо 28 километр каналҳо, заҳбуру заҳкашҳо шабакаҳои обёрӣ пурра ба итмом расондем. мо 100% метавонем дар соли 2025 дар кишти такрорӣ ва кишти асосӣ пурра хоҷагиҳоро ба оби полезӣ таъмин карда метавонем. мувофиқи дурнамо имсол хоҷагиҳои пахтакори ноҳия бояд майдони кишти пахтаро ба 6000 гектар расонанду мувофиқи иттилои фаврӣ иҷрои дурнамо таъмин гаштааст. дар кишту парвариш ва истеҳсоли сабзавоту полезӣ ва ғалладонагӣ низ кишоварзони чашми кордон таҷрибаи кофӣ доранду бо амалӣ гаштани нақшаю супоришҳо ва риояи чорабиниҳои дурусти агротехникаи парвариш имкони баланд бардоштани нишондодҳои истеҳсолӣ бештар мегардад.
در شهر سراوشان کشت کارتوشکا در همه شکل‌های خواجگیداری دوره به دوره زیاد کرده می شود. سال روان در خواجگی‌های کشاورزی و قیده‌های نزد حولگی در مجموع نزدیک 4000 گکتار تخمی‌های سرحاصل کارتوشکا شنانده می شود که نسبت به سال گذشته 800 گکتار زیاد است. تفصیلات بیشتر در گزارش مضبوط بابازاده. با نظر داشت آنکه کارتوشکا یکی از محصولات پرغذا و سیرطلبات در زندگی مردم به شمار می رود، کشاورزان همه شکل‌های خواجگیداری شهر استراوشان توجه به کشت و پرورش این زراعت فایده‌ناک داشته، همساله از حساب به گردش کشاورزی وارد گرداندن زمین‌های پرتو و بیکار خوابیده و مزرعه‌های کشاونده للمی توسط کافته و موردی بهره‌برداری قرار دادن چاه‌های عمودی میدان کشت کارتوشکا را زیاد می‌گرداند. مبلغ خراجات چاه‌های عمودی از حساب فایده از فروش کارتوشکا به دست آمده و دستگیری مالیوی کارون بانان و اور پرداخته می شود. همین است که با تکیه به فعالیت 730 عدد چاه‌های عمودی در اختیار سهامداران و اهالی شهر و دهات جای داشته و به حساب میانه در هر ثانیه 20 لیتر آب کشنده، سال روان در مزرعه‌های خواجگی و کشاورزی در میدان زیاده از 2500 گکتار و قطعه‌های نزد حولگی اهالی زیاده از 1000 گکتار تخمه کارتوشکا شنانده شد که از دورنمای سال گذشته نزدیک 800 گکتار زیاد می باشد. کشاورزان همه شکل‌های خواجگیداری شهر استراوشان از مصلحت‌های پرقیمتی در سمینار مشورت جمهوریوی مسئولان و کارمندان همه ساحه‌های خواجگی خلق بیان کرده اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان راه الهام تازه گرفته امروزها در روند زیاد گرداندن میدان کشت کارتوشکا باز از پی بلند برداشتن بازده مزرعه‌های کشیده کمر همت بستند. جهت سرحاصل و پربرکت گرداندن بازده مزرعه‌های کشاونده کارتوشکا پروران ماهر شهر استراوشان از تخمه‌های الیتی و رپرودوکس یکم محلی شکرانه تاجیکستان نورینیسا کریمی دو پوسته سرخ و آبچی غنچی و طور وسیع استفاده کرده از هر یک هکتار میدان تا 500 سنتنری کارتوشکایی از جهت اکولوژی تازه به دست می‌آورند. در معرکه کشت کارتوشکا موافق خواجگی‌های کشاورزی شهر استراوشان سهامداران خواجگی‌های دهقانی انفرادی و اویلوی جماعت دهات و چهارباغ پیشرفت هستند. در این منطقه مزرعه‌هایش به کشت کارتوشکا بسیار موافق است و چاه‌های زیاد عمودی کافته مورد بهره‌برداری قرار داده شدند. همه سال میدان کشت کارتوشکا تا 100 گکتار زیاد گردانیده محصولات از جهت اکولوژی تازه استحصال کرده می شود. سال روان کارتوشکا پروانان کشت 1024 گکتار کارتوشکا را دونما انتخاب کرده تا امروز در میدان 852 گکتار کارتوشکا شنانیده تا رفت به مرحله نزدیک می شوند. در خواجگی‌های دهقانی وهاب بابا و حاجی سعید مراد کشت کارتوشکا به انجام رسیده. نهالکان کارتوشکا خیلی بلند شدند که شهادت از حاصل فراوان می دهند. در جماعت دهات چهارباغ در اساس دورنامه این سال 2025 1024 گکتار کشت کارتوشکا به نقشه گرفته شده است. ما کوشش میکنیم که دورنامه سالانه سربلندانه اجرا میکنیم. ذکر به مورد است که جهت افزون گرداندن کشت کارتوشکا سهامداران از میدان‌های زیر درختان میوه دهنده نیز به طور وسیع استفاده میکنند. خواجگیداران جماعت دهات چهارباغ سال روان در میدان 50 گکتار زیر درختان میوه دهنده کشت با برکت کارتوشکا دایر نموده از یک میدان گرفتن توسعه حاصل را دورنامه انتخاب کردند. مضبوط بابازاده، فردوس عمرов، آرزو معروفov، شهر استراوشان، اخبار. در ناحیه روشن با مقصد وسعت تدبیرهای سبزگردانی در مساحت 1 هکتار زمین باغی نو بنیاد گردید. در باغ مذکور زیاده از 3000 بیخ نهال درختان میوه دهنده شنانده شده است. گزارش در این خصوص. در مرحله نو رشد بدخشان بنیاد باغ‌های نو نمونه روشن تطبیق سیاست بنیادکارانه پیشوای معظم ملت و سهم وطندوستانه مردم در رشد ولایت مختار کوهستان بدخشان بهاگذاری کرده می شود. مرحله به مرحله بهر استفاده ثمرناک هر یک وجب زمین در اختیار داشته در قلمرو شهر و ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان بنیاد یک قطار باغ‌های نو و برقرارکنی باغ‌های کهنه به حکم عنعنه درآمده است. در پرتو دستور و سپارش‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بهر تامین اهالی با محصولات خودی و از جهت اکولوژی در ناحیه روشن ولایت مختار کوهستان بدخشان با اشتراک کارمندان اداره و مؤسسه‌های ولایت دوام ماه اپریل در حدود 1 هکتار زمین در دهه دیرزود جماعت دهاتی به نام نظرشاه داد خدایف باغ نو بنیاد کرده شد. در آن بیش از 3000 بیخ نهال درختان میوه دهنده که در شرایط اقلیم ولایت بدخشان نشونمای خوب پیدا می‌کنند شنانده شدند. باغ مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان که در ناحیه روشن بنیاد گردید اقدام نیک و سازنده بوده در دایره تطبیق سیاست دولتی سبزگردانی عملی شده بر رشد ساحه باغداری فراهم آوردن جای‌های
роҳҳои нави корӣ ва беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат менамояд. дар боғ дарахтони нок, олу, зардолу, себ ва дигар дарахтони мевадиҳанда ки хоси иқлими баландкӯҳи Бадахшон аст шинонда шуда, то ба имрӯз нашъонамои онҳо хуб ба роҳ монда шудааст. боғ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рӯшон панҷарабандӣ шуда, нигоҳубини он ба зиммаи хоҷагии деҳқони Барзурпанҷ вогузор шудааст, зеро нигоҳубини хуби дарахтон василаи муҳими рушди боғ ва нашъонамои он арзёбӣ карда мешавад. бояд зикр дошт ки дар баробари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин мавзеъ дар масоҳати 1 гектар замин аз ҷониби агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон низ ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боғи нав бунёд шудааст. дар боғ беш аз 500 бех ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда шинонда шуданд ки аз он 300 ниҳоли дарахти навъи тут шинонда шудааст. бояд гуфт ки шароити иқлими ноҳияи Рӯшон барои кишоварзиву боғдорӣ мусоид буда, иқдоми мазкур низ ба хотири рушду равнақ бахшидани соҳаи боғдорӣ ва истеҳсоли маҳсулоти тару тозаи ватанӣ ба минтақаҳои алоҳидаи Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва берун аз он равона карда шудааст, зеро ноҳияи Рӯшон бо содироти меваи тару тоза ва сабзавот мақоми махсус дошта, ба василаи он рӯзгори аҳолӣ боз ҳам хубтару беҳтар шуда истодааст. дар шаҳри ваҳдат бо мақсади самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замин аз ҷумла заминҳои назди муассисаҳои таълимӣ чораҳои зарурӣ андешида шудааст. гузориши ҳамкорони мо. оқилона ва самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замини корами обӣ василаи фаровонҳосилӣ ва ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ мебошад. 8 сотиқ замини назди муассисавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳраки Нӯмон Розиқи шаҳри Ваҳдат имрӯз аз ҷониби кормандон ва омӯзгорон пурсамар истифода бурда мешавад. дар замини назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 шаҳри Ваҳдат айни замон номгӯи зиёди маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ кишт гардида хуб нашъунамо дорад. дар шаҳри Ваҳдат дар маҷмӯъ имрӯз бештари заминҳои назди муассисавӣ, идораи ташкилот ва муассисаҳои буҷавӣ самаранок истифода бурда мешаванд. самаранок истифода бурдани заминҳои назди муассисавӣ бошад. 8 сотиқаш самаранок истифода намудем ки аз инҳо сабзавот, лӯбиё, донагӣ кишт карда шуд. дар ҷодаи ободкорӣ бошад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат мардони саховатманд ва бо саҳмгузории падару модарон рӯз то рӯз таҷдиду навсозӣ гардида истодааст. айни замон саҳни иншооти таълимӣ мутобиқ ба талаботи имрӯза навсозӣ гардида марҳила ба марҳила дару тирезаҳои муассисаи таълимӣ иваз карда мешаванд. дар муассисаи мазкур аз тарафи соҳибкорон шаҳраки Наврӯз 10 адад компютери PS4 туҳфа карда шуд ва инчунин корҳои ободонӣ бошад, рангу боркунӣ, насб ва иваз намудани тирезаҳо бо маром идома ёфта истодааст. аз тарафи шахсони саховатпеша аз ҳисоби буҷети маблағҳои буҷетӣ бошад, то имрӯз 136 адад тирезаҳои пластикӣ иваз карда шуд. тақдим гардидани 10 адад компютер ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 аз ҷониби саховатмандон ва ҳамкории судманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Ваҳдат, раёсати маорифи шаҳр ва падару модарон шаҳодат медиҳад. Маҳмадалӣ Абдукарим Айюби Маҳмурод, Ваҳдат ахбор. амалиёти зидди сӯхтор 2025 таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи Данғара семинар машварат баргузор гардид. бо мақсади дар амал татбиқ намудани паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво, мутахассисони сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷузъу томҳои он пеш аз оғози мавсим тадбирҳои зарурии зидди сӯхториро роҳандозӣ менамоянд. дар доираи чунин чорабиниҳо дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон семинар машварати амалиёти зидди сӯхтор 2025 оид ба таҳкими вазъи бехатарӣ аз сӯхтор дар мавсими ҷамъоварии зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво гузаронида шуд. дар семинар машварат намояндагони Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, сараёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ ва сардорони ҷузъу томҳои он ва дигар вазорату идораҳои дахлдор иштирок намуданд. мо дар рафти баргузории чорабинии мазкур ба ҳар як
کارمند خدمات دولتی آتش‌نشانی و کشاورزانی که در سمینار مشورت امروزه اشتراک می‌نمایند پیش از همه تدبیرهای پیشگیری حالت‌های سر زدن سوختار رو می‌آموزانیم و عمل‌هایی که در رفت سر زدن حالت‌های سوختار به وقوع می‌آیند باید که چاره‌اندیشی نمایند و آموزش برگزار کرده می‌شود. اینچنین تکنیک تجهیزات‌هایی که در خدمات دولتی آتش‌نشانی امروزها مورد استفاده قرار دارند در نمایش گذاشته شده است و به هر یک اشتراکچی سمینار مشورت ترتیب استفاده بری و خصلتنامه هر یک نقلیات آتش‌نشانی فهمانده داده می شود. ضمن баргузории семинар машварат иброз гардид ки ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба он яке аз ҳадафҳои стратегии миллии давлат ба ҳисоб рафта дар баробари сохторҳои марбутаи давлатӣ он аз ҳар як аъзои ҷомеа масъулиятшиносӣ ва саҳмгузориро тақозо менамояд. дар ноҳияи фарход зиёда аз 10 000 гектар ғалладонагиҳо ки шуданд ки имрӯзҳо ҷамъоварии ғалладонагиҳо оғоз гарда шудааст. ситоди ноҳиявӣ оид ба сӯхтор дар ноҳия гузаронида шуд ки ҳамарӯза бо кормандони оташнишонии ноҳия ба хоҷагиҳои деҳқонӣ барои ҷамъоварии ҳосили ғалладонагиҳо барои пешгирӣ аз сӯхтор фаҳмондадигӣ гузаронида мешавад. мо кормандони бозрасии назорати давлати техникаи кишоварзӣ ки 253 адад комбайнҳои ғалладаро дар минтақаи Кӯлоб вуҷуд доранд, ҳамаи онҳо сари вақт аз муоинаи техникӣ гузаронида шудааст. ба механизаторон ки комбайнҳои ғалладаверо дастурамалҳои оиди зидди сӯхтор сари вақт дода шуда ва онҳо корҳои фаҳмондагӣ гузаронида шудагим. бештаре ки дар ҷойҳои ғалладарао ки ҳастанд, аз он ҷумла дар ноҳияи Данғара ба комбайнҳо ва механизаторон иҷозатномаи дарави ғаллат дар соли 2025 дастрас шудагӣ аст. дар ин замина ҷиҳати дар сатҳи баланд ва беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосили зироатҳои ғалладонагӣ ва хӯроки дурушти чорво аз ҷониби мутахассисони хадамоти давлатии оташнишонӣ ба иштирокчиёни чорабинӣ намоиши техникаву таҷҳизоти оташнишонӣ ва тартиби самаранок хомӯш намудани ҳодисаҳои сӯхтор дар ғаллазорҳо намоиш дода шуд. бо ин мақсад аз ҷониби кормандони сароюсад саривақт ва безарари иловагӣ хомӯш намудани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор дар майдонҳои ғаллазор машқи тактикии оташнишонӣ баргузор карда шуд. маврид ба зикр аст ки баргузор намудани чунин чорабиниҳо муҳиму саривақтии зиддисӯхторӣ аз ҳар ҷиҳат барои таъмини ҳалли масъалаҳои пешрафти устувори иқтисодӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва дастрасии аҳолии мамлакат ба ғизои хушсифат ниҳоят зарур мебошанд. дар шаҳри бохтар бо мақсади истифодаи самаранок ва оқилонаи қувваи барқ ҳамчунин шарҳи тағйироти нав ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи корӣ ташкил карда шудааст. дар ин замина бо ҷалби мутахассисон дар байни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ роҳандозӣ гаштааст. гузориши Мамараҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт маҳсуб меёбад. дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. тибқи нақша чорабиниҳои раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ дар минтақаи Бохтар вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тарғибу ташвиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи қонунгузорӣ дар самти энергетика, инчунин нисбати кам намудани талафоти нерӯи барқ гурӯҳи корӣ ташкил ва корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ гузаронида шуда истодааст. тибқи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи филиали шабакаҳои интиқоли барқ дар вилояти Хатлон нақшачорабинӣ оиди кам кардани талафот як қатор корҳоро ба собут расонида шудааст. бинобар сабаби солҳои тӯлонӣ зеризгоҳи барқии Қурғонтепа иқтидори серборӣ буданаш иқтидори трансформатори 16000 киловолт ампера бо пуррагӣ ба иқтидори 40000 киловолт ампера иваз карда шудааст ки яке аз натиҷаҳои назаррас оиди кам кардани талафот ва аз серборӣ озод намудани хатҳои барқӣ ва зеризгоҳҳои барқии Қурғонтепаро мусоидат менамояд.
имрӯзҳо дар ин замина аз ҷониби шабакаҳои барқ дар минтақаи бохтар тадбирҳои зарури рӯи кор омада ҷиҳати беҳтару хубтар ба роҳ мондани усулҳои муосири корбарӣ инчунин васлу насби таҷҳизотҳои наву замонавӣ барои кам кардани талафоти нерӯи барқ ба роҳ монда шуда истодааст. яке аз ҳадафҳои асосие ки имрӯз дар шаҳри бохтар рӯи кор омадааст, дар тамоми намуди гурӯҳҳои истифодабарандагони шаҳри бохтар тибқи лоиҳаи амалӣ гардида ҳисобкунакҳои барқии индуксионӣ ба ҳисобкунакҳои барқии намуди худкор яъне электронӣ гузашта истодааст ки дар умум то имрӯз дар шаҳри бохтар зиёда аз 22 000 ҳисобкунакҳои барқӣ бо пуррагӣ ба низоми барномаи билингӣ гузаштааст ки нисбат ба муқоиса ба соли гузашта зиёда аз 10% талафоти нерӯи барқ кам шудааст. ҷиҳати беҳтар намудани сифати хизматрасонии барқӣ айни ҳол дар шаҳри бохтар васлу насби ҳисобкунакҳои худкор идома дошта масъулин ният доранд ки дар вақти муайяншуда бо сифати баланд лоиҳаи мазкурро ба анҷом расонанд. айни ҳол наздики 70% аҳолии шаҳри бохтар бо ин намуди ҳисобкунакҳо пайваст мебошанд. бартарии ин аз дигар ҳисобкунакҳо дар он аст ки сокинон бе сарфа кардани вақти зиёдатӣ метавонанд маблағи ҳаққи барқро бо ҳамёнҳои электронӣ супоранд. инчунин аз як тараф сарфаи вақти муштариён бошад, аз тарафи дигар ба паст кардани талафоти нерӯи барқ мусоидати калон менамояд. ин тадбирҳо барои таъмини интизоми ҳуқуқӣ, ҳифзи манфиатҳои давлат ва шаҳрвандон, инчунин мусоидат барои беҳтар гардонидани вазъи соҳа нигаронида шудааст. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, шаҳри бохтар, ахбор. дар ноҳияи ҷайҳун вобаста ба тағйироти нав дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон корҳои фаҳмондадиҳӣ байни сокинонро андозӣ гардидааст. гузориш дар ин хусус. бо мақсади шарҳу тавзеҳ ва фаҳмонидадиҳии муҳтавои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои дахолат кардан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ ё бепайваст шудан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ истифода бурдани қувваи барқ ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар шудааст. мақомоти прокуратураи ноҳияи ҷайҳун силсилаи суҳбату вохӯриҳои натиҷабахш бо сокинони ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия идома дорад. зимни чунин тадбирҳои амалӣ кормандони мақомоти прокуратура вобаста ба пурзур гардидани ҷазо дар шакли ҷарима ва то аз озодӣ маҳрум кардани шахсони воқеӣ ва мансабдороне ки қувваи барқро беҳисоб истифода мебаранд ё ба таҷҳизоти ҳисобкунак дахолат мекунанд ба аҳли ҷамоатчигӣ маълумот дода риояи қонун, истифодаи мақсадноки қувваи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи онро аз ҳар як нафар ҳатмӣ меҳисобанд. таъкид гардид ки тибқи иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои содир намудани ин ҷиноят ба маблағи калон ё махсусан калон бо истифода аз вазифаи хизматӣ аз ҷониби гурӯҳи шахсон, гурӯҳи муташаккил ё ташкилоти ҷиноятӣ ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 3 то 10 сол пешбинӣ шудааст. طبق طلبات قانون نفرانی که با عملهای استفاده نیروی برق به حساب کنک خودسرانه پیوست شدن به شبکه‌ها و دستگاه‌های تامینات برق، استفاده برق بدون شرطنامه با تشکیلات تامین کننده، شکستن یا کندن پلمبه‌های اسباب‌های اندازه‌گیری، دخالت بیرونه به تجهیزات حسابکنی و عوض کردن نشانداد با مقصد نسپاریدن مبلغ استفاده برق دست می‌زنند به جوابگری جنایتی کشیده می‌شوند. کارشناسان و تحلیلگران ابراز می‌نمایند که طی سالهای اخیر تجربه نشان داد که یک قطار شخصان با مقصد سرپیچی از پرداخت مبلغ استفاده نیروی برق به تجهیزات حسابکنی دخالت کرده یا برق را غیر قانونی به شبکه پیوست می‌نمایند که به اقتصادیات کشور ضرر کلان می‌رساند. از این رو از هر یک شهروند تقاضا می‌گردد که با رعایت حتمی طلبات قانون و مسئولیت بلند شهروندی در استفاده و پرداخت حتمی نیروی برق توجه اولین درجه ظاهر کرده در رشد استوار مملکت سهمگذار باشد. дар вилояти Соғ зимни гузарондани корҳои санҷишӣ, назорат оид ба истифодаи дурусту самараноки барқ ва пешгирӣ аз талафоти он дар фаъолияти якчанд корхонаву муассиса ва хонаҳои истиқоматӣ дар шаҳрҳои Гулистону Исфара ва ноҳияи Масчоҳ қонуншиканиҳо ошкор карда шуд.
гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ. با مقصد تطبیق قانون اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوخت کارهای نظارتی را پرزور نموده رفت اجرای نقشه چاره‌بینی‌ها، سنجش‌ها، حالت‌های غیر مقصدناک به اجازه‌نامه پیوسته استفاده بردن قوه برق، پنهانکاری، تلفات و نسپاریدن مبلغ قوه برق را آشکار نمود. риёсати агентии назорати давлатии энергетикии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар минтақаи суғ дар натиҷаи гузарондани корҳои назоратӣ якчанд ҳолатҳои ғайриқонунӣ ҳисоб намудани истифодаи нерӯи барқ, кам кардани нишондиҳандаҳои аслӣ, ҳисобкунакҳои барқ, рӯпӯш намудани талафоти барқ, сохтакорӣ намудани санадҳои ҳисоббаробаркунӣ, худсарона ба шабакаҳои барқ пайваст кардани трансформаторҳо бо роҳи ғайриқонунӣ гирифтани қувваи барқ аз хатҳои барқӣ ва истгоҳҳои барқӣ таъсир расондан ба ҳисобкунакҳои барқӣ ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқро ошкор намуд. سنجش آشکار ساخت که ترانسفورماتور خواجگی دهقانی بهزاد در ناحیه مسجد که از طرف خواجگی دهقانی ابو موسی برای چاه عمودی استفاده برده می شود به اجازه نامه ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی در منطقه سوخت به اجرای طلبات مقرر شده به برق پیوست شده دوام سالهای 2022-2024 استفاده برده شده است و 29936 سامانه مبلغ استفاده برق را موافق به نشانداد حسابکنک برقی پرداخت نکرده است. معین گردید که نشانداد حسابکنک برقی حاضره یک قسم برق استفاده شده می باشد. در اصل مسئولین خواجگی با مقصد پنهان نمودن حق استفاده برق حسابکنک برقی رقم 002-44041 که در قید شبکه‌های برقی ناحیه مسجد ثبت شده است به سند خودسرانه و حسابکنک برقی رقم 018-66-270 عوض نموده با این عمل خود مسئولین خواجگی دهقانی ابو موسی در ناحیه مسجد 132889 کیلووات ساعت نیروی برق را استفاده برده 47720 سامانه ضرر رسانیدند. رفت سنجش در فعالیت جمعیت سهامی کشاده انگشت واقع در شهرک شوراب شهر اصفهان نشان داده است که شخصان مسئول کارخانه در حساب شخصی برنامه محاسبه فیلیال جمعیت سهامی کشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر گلستان در وقت حساب صرف انرژی برق ماهانه نشانداد حسابکنک برقی گروه 1 صنعتی را وارد نکرده بلکه با نشانداد بر دروغ ساختکاری شده مبلغ واقعی استفاده هر ماهی انرژی برق را در برنامه وقتی واردسازی کم نشان دادند و قسم کمی مبلغ در برنامه وارد کرده را پرداخت نموده برق زیاد استفاده شده در نشانداد حسابکنک برقی ضم می‌گردید که این باعث قرضداری کارخانه می‌گردید. موافق سنجش و تحلیل متخصصان صاحب برق از جانب شخصیان مسئول جمعیت سهامی کشاده انگشت در شهر اصفهان برق استفاده شده و از حسابات بیرون مانده 1,164,960 کیلووات ساعت را تشکیل داده ضرر رسانده مبلغ 834,259 سامانه را تشکیل می‌دهد. همچنین دیگر حالت موافق به سند ترتیب داده کارمندان شبکه‌های برقی شهر گلستان اداره مأموری تعمیر تجهیزات اداره بهداشت زمین و آبیاری ناحیه باباجان غفوروف 1,800,000 کیلووات ساعت برق گویا استفاده نموده است و گفته کارمند مسئول عاید به برق در اداره بهداشت زمین و آبیاری ناحیه باباجان غفوروف سند مذکور به اشتراک شخص مسئول کارخانه ترتیب داده شده در اصل اداره مأموری خواجگی آب در مدت 2 سال امکانات استفاده 1,800,000 کیلووات ساعت برق که خیلی زیاد می باشد ندارد. عاید به حالت‌های آشکار شده قانون‌ویرانکنی‌ها در استفاده قوه برق به پروکراتوره بهر اندیشیدن چاره‌های قانونی مکتوب ارسال کرده شد. یادآور باید شد که با مقصد تحکیم وضع انفراستراکچور برق، کم کردن تلفات، تامین اهالی با برق و کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان تغییرات وارد گردید که من بعد برای تغییر دادن حسابکنک برقی یا بی پیوستکنی به چنین تجهیزات برق را استفاده میبرند مبلغ قوه برق را پرداخت نمیکنند جزای جنایتی از جریمه تا چاره به حبس گرفتن و مهلت از 3 تا 10 سال پیش بینی شده است. ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیکی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوخت بهر پیشگیری از تلفات برق، پرداخت سریوقتی، اجرای طلبات قانون، کارهای نظارتی و فهماندهی را ادامه می‌دهد. در شهر کانیبادام جهت کاهش دادن تلفات نیروی برق، پرداخت سریوقتی، حق استفاده آن و پیشگیری استفاده خودسرانه قوه برق تدبیرهای عملی راه اندازی گردیده است. گزارش در این خصوص.
дар шаҳри Конибодом ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати самаранок истифода намудани нерӯи барқ ва расонидани муҳтавои тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва пешгирии қонунвайронкуниҳо дар самти истифодаи нерӯи барқ тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ карда мешаванд. Бо ин мақсад кормандони ҷамъияти саҳомии шабакаҳои барқи Конибодом дар якҷоягӣ бо аҳли зиё ва фаъолони ҷомеа ба сокинони шаҳр бо истифода аз усулҳои гуногун аз ҷумла гардиши хона ба хона, моҳияти муқаррароти қонунгузории навро барои ғайриқонунӣ истифода намудани нерӯи барқ мефаҳмонанд. имрӯзҳо мо кормандони шабакаҳои барқии шаҳри Конибодом моҳияти ҳамин қонунро ба сокинон ва шаҳрвандони ҳамин шаҳри Конибодом ба усули хона ба хона гаштан фаҳмондиҳӣ намудем ва барои баланд бардоштани масъулияти шаҳрвандон ва сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ ҳам ба буҷаи давлат ва ҳам ба буҷаи хона фоидаи зиёд меорад. барои ҳамин мо имрӯзҳо кӯшиш ба харҷ кардастем ки моҳияти ҳамин қонуни навро ба мардуми шаҳр расонем. зимни суҳбату мулоқотҳо масъулин оид ба истифодаи самараноки нерӯи барқ сухан гуфта таъкид менамоянд ки сари вақт пардохт намудани маблағи истифодаи қувваи барқ ва истифода аз дастгоҳҳои каммасрафи барқӣ масъулияти баланди шаҳрвандӣ ва нақши ҳар яки мо дар таъмини кори муназзами энергетикии мамлакат ва беҳтар гардидани вазъи таъминоти нерӯи барқ мебошад. аз ин рӯ моро зарур аст ки бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва ҳисси маърифатнокӣ аз нерӯи барқи мавҷуда ки норасоии он хусусияти мавсимию муваққатӣ дорад сарфакорона истифода намоем. истифодаи босамару сарфаҷӯёнаи нерӯи барқ ба рушди босуботи иқтисодии оила ва давлат мусоидат менамояд. ҳар як нафар бояд донад ки минбаъд барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҷавобгарӣ пурзур карда шудааст. аз ҷумла ҷавобгарии ҷиноятӣ бо маҳрум намудан аз озодӣ ба муҳлати то 10 сол муқаррар гардидааст. аз ин рӯ ҳар яки мо бояд масъулияти баланди шаҳрвандӣ ҳис намуда нерӯи барқро самараноку қонунӣ истифода бурда маблағи истифодаи онро сари вақт супорем. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодом, Ахбор. аз 21 апрел то 30 май соли равон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят Хатлон бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҳти унвони 40 рӯзи ҳаёти кӯдакон силсила барномаҳои фарҳангиву маърифатӣ, варзишӣ ва озмунҳо ба нақша гирифта шудааст. гузориши ҳамкорони мо. баргузории озмуну намоишҳо, чорабиниҳои варзишиву фарҳангӣ ва дигар иқдоми тарбиявӣ дар доираи 40 рӯзи ҳаёти кӯдакон ба рушди қобилияти эҷодиву зеҳнии насли наврас ва таҳкими маърифати иҷтимоии онҳо мусоидат менамояд. дар ноҳияи кушониён бо мақсади баланд бардоштани донишу маърифати ин қишри ҷомеа пайваста дар муассисаҳои томактабӣ чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву маърифатӣ доир карда мешавад. чунин як чорабинии ҷолиб дар муассисаи томактабии рақами 5 ноҳияи кушониён баргузор гардид ки кӯдакон маҳорати шеърхонӣ, расмкашӣ ва дигар бозиҳои шавқовари худро манзури иштирокдорон намуданд. бояд бештар дар маҳаллаҳо муассисаҳои томактабӣ сохта ба истифода дода шавад ба тариқи ҷалби соҳибкорову нафарҳои саховатманд. аллакай дар ноҳияи кушониён оғози 5 муассисаи томактабӣ ба нақша гирифта шудааст. дар маҷмӯъ дар ноҳияи кушониён тарбиягирандагон таи 2000 мебошад. маврид ба зикр аст ки дар сиёсати пешбарандаи ҳукумати мамлакат таваҷҷӯҳ ба насли наврас дар мадди аввал қарор дошта ҳамасола барои фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбияи кӯдакон тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. дар ин замина бунёди муассисаҳои томактабии замонавӣ ва дастрас намудани онҳо бо ашёи зарурии таълим дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба таври густурда идома дошта фарогирии насли наврас сол аз сол ба таълими томактабӣ бештар мегардад. кӯдакистони рақами 5 ноҳияи кушониён низ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳмгузории волидайни кӯдакон соли ҷорӣ аз таъмири хушсифат бароварда шуда дар он тамоми шароит баҳри тарбиятгирандагон муҳайё гардонида шудааст. айни замон дар ин муассиса 200 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шудааст ки бо беҳтарин шароит дастрасӣ доранд. ба қарибӣ муассисаи моро аз таъмири капиталӣ бароварда шуд, ба рахти хоб таъмин кардем,
ба мизи курсӣ ҳама шароити мо хуб, хӯрокамонам хуб. Фарзандое ки дар боғчаи мо таълим тарбия мегирад, дар ҳамаи чорабинии сиёсию фарҳангию ноҳиявӣ иштирок мекунад. воқеан ҳам имрӯзҳо ба донишандозии насли наврас ки дар муассисаҳои томактабӣ замина мегирад диққати махсус равона шуда мураббияҳои бо таҷриба ва кордонро ҷалб намуданд ки дар ташаккули малакаи зеҳнии кӯдакон саҳми муҳим мегузоранд. ман холова омина фирӯзҷоновна тарбиятгирандаи муассисаи таълимии томактабии рақами 5 ноҳияи кушониён мебошам. ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки ба мо чунин шароитҳои хуб фароҳам овардааст. аз барномаи таҳия намудаи имрӯзаи тарбиятгирандагони ин боргоҳ эҳсос мегардид ки заминаи хубе барои идомаи таҳсил дар муассисаҳои томактабиро гирифта дар оянда ҳамчун хонандаи болаёқат тарбия ёфта дар рушди босуботи кишвар ҳиссаи арзанда хоҳанд гузошт. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи Кушониён, Ахбор. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мусобиқаи варзишӣ оид ба футболи хурд баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. бо ибтикори кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол ва рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди футболи хурд байни мардон ва мусобиқа оид ба волейбол байни бонувон баргузор гардид. дар маросими кушодашавии мусобиқаи мазкур намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. иброз гардид ки мусобиқаи варзишӣ бо мақсади ҷонибдорӣ аз ташаббуси ҷаҳонии раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ роҳандозӣ мегардад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди футбол дар мамлакат тамоми имкониятро фароҳам овардааст. таъмини рушди футбол дар Тоҷикистон ва дастгирии варзишгарон, хусусан футболбозон дар маркази таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. дар ин чорабинии варзишӣ аз рӯи намуди футбол 20 даста писарон ва аз рӯи намуди волейбол 12 даста духтарон аз муассисаҳои таҳсилоти касбии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд байни ҳам рақобат намуданд. мақсад аз баргузории мусобиқаи мазкур беҳбудӣ бахшидан ба саломатӣ, устувор намудани дӯстию бародарӣ дар байни муассисаҳои таълимии таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳру ноҳияҳо, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим тавассути варзиш, оммавигардонии футбол, омӯзондан ва такмил додани маҳорати варзишӣ ва интихоб намудани беҳтарин бозингарон дар ҳайати тими мунтахаби кумита ҷиҳати ширкати онҳо дар мусобиқаҳои варзишии ҷумҳуриявӣ ва берун аз он мебошад. дастаҳои беҳтарини ин мусобиқа ки даври ниҳоии он дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ба ғолибон дар вазъияти тантанавӣ ҷом, медал, ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсисзодаи кумитаи тадорукот тақдим карда мешавад. бинандагони гироми нашри муфассали барномаи иттилоъоти ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, тибқи маълумоти маркази панкунии мавҷ дар шаҳрҳои Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат ва